алейкум бародаро, ина тамошо кунед ҷа ҳар рӯз бародаро бозор ина кӯчаи Баҳора телефон бозор ина биин. Алиш болуштон лубой кора мекунем ҷа ҳар рӯз бародаро бозор шаҳри Хурмонтепа кӯчаи Баҳор ина калонка майтафон лубой чӣ мевиҷа марҳамат бародаро. Ина биин. Ина биин бародаро великои зумзур айҷа. Ина великои фурӯши даҷа да бародаро биин марҳамат. Велико чандия? Немиш. Я бародаро 800-900 ам велико ина тамошо кунед. Лайкора бизанед, видеои навмунав мекунем шумо мия марҳамат бародаро. Ина биин. Шаҳри Бухтар, кӯчаи Баҳор, телефон бозор. Марҳамат. Ина тамошо кунед, биин. Лубой телефоно ҳаст. Карон телефоно чандия? Арзона қимата? Ина биин бародаро, марҳамат. Ҳа? Майли биё. Ина бародаро амҷа дей. Ина. Магазини акай сапона вина. Магазини акай сапона тамошо кунед. Лубой ход телефон ҳаст ина марҳамат бародаро. Алиш болуштум лубой кора мекунем ина. Ина. Лубой хел ҳаст ина. Бародаро бин. Ҳозира ҳайшон тон мекунем ина марҳамат. Нара ҳайшон тон метон бародаро. Нам бозор аде. Нам тай плакат. Нам тай плакат. Такси зарган, такси қараболай, нам тай плакат. Такси зарган, такси қараболай. Пушти бозори Фаровон ай намҷа. Ям хирос меҷа кӯчаи Баҳора хел бардора айрави дур ме. Ина марҳамат бардаро. Алиш болуштум лубой кора мекунем. Кадоин бихарем 25 шаҳр навилоят катом доставка бекулай. Ина. Ина бардаро. iPhone овардагем. 15 Pro Max пачка ина овардагем бин.